аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ. Хошаруб. ҳикоя. идома. як пагоҳӣ равонаи кор сагро назди нимкате дар боғ дидам. назди ҳамон нимкат ки ман коргашт гоҳе дар он нишаста подам медодаму боғро тамошо мекардам ва оромишу осоиш меёфтам. хошаруб набуд. саг хуфтаву ду даст канори ҳам гузошта сар боло чашм аз ман намеканд. нигоҳаш сарзанишдиҳанда меомад ба назарам. наздикӣ шудам. саг нигаҳ аз ман канд ва сар рӯи дастҳо гузошт. танаш ҳама пӯшида бо гили сиёҳ буд. мегуфтӣ дар лаҷани зери толоб фурӯ рафтаву ба дар омада буд. ба худ гуфтам, бо расидани хошаруб табараш даста ёфту ҳар ҷо гард шуд ва пайдост шаб ҷое рафтаву дар лой уфтодааст. бегаҳ ки бармегаштам, сагу хошаруб дар канори боғ буданд. мард бо рӯдае ки гулҳоро об медод сагро мешуст ва бо даст пораҳои гилро аз танаш дур месохт. саг сар ба пас тобида буду дасти хошарубро мелесид. чӣ гуна ҳуркидани дилам аз ушкуфаи тани саг ёдам омад. шарму пушаймонӣ дар чангам овард ва ҳамин инак фаҳмидам ки хошаруб сагро аз ин роҳ давом мекард ва инчунин гилро аз куҷо ёфтаву аз чӣ роҳе ба дарди саг хӯрданашро дониста буду. домпизишк мегуфт ки ин дард дармон надорад. пас аз рухдоди гилу саг ёди хошаруб то дергоҳ раҳом намекарду ногаҳ ҳамон таркиби ноошно аммо фораму дилхоҳ зарфи танамро пур мекард ва бори раги кунҷкобиам ба ҷунбиш омаду андешае аз сарнавишту саргузашти ӯ донистан дар сарам ҷо гашт. аммо ба чӣ раҳ? ман ки ӯро намешиносам. дар он чанд дидори ногоҳ забонам аз пеши худ салом мегуфт, нигоҳи ӯ рам мехӯрд, садоҳои номафҳум медод ва зуд дур мешуд. саги гарг низ маро гузошта буд. аз ҳамон рӯзи тани гилолуд пеши роҳам нишастанаш ки пиндор аз меҳрубонии хошаруб мегуфту ба сарзаниши ман омада буд, аз наздик ӯро надида будам. ман пагоҳони зуд мерафтаму бегоҳони дер хаста бармегаштам ва аз зиндагии рӯзонаи инҳо чизе намедонистам. рӯзҳои фориғ аз кор низ гирифтори рӯзгор наметавонистам ба боғ равам. ин гуна расидани тирамоҳро пай набурдам. ниҳолони боғ инак дарахт шуда буданд. давру барро хазон рӯз то рӯз бештар мепӯшониду ҳавои боғро ҳузнангез мегардонид. аммо пайроҳае ки ман аз он мерафтам ҳамеша тоза буд. субҳу шом дар он як барг намедидам. дер фаҳмидам ки хошаруб соати омаду рафти маро нағз медонист ва пеш аз расиданам роҳро мерӯбид. он рӯзҳо аммо ман инро вазифаи ӯ мешумурдам ва аз чизе пай намебурдам. ва он пагоҳон ки дастам чун ҳамеша пардаи тирезаро канор зад ва нигоҳам ба сӯи боғ рафт, дидам дарахтони нимбараҳнаро меғ пичида буду барф меборид. пайроҳа норӯфта буд. барфи рӯи баргҳои хазон дарёфти сардиро то мағзи устухон меовард. он рӯзи наму тираву дилгир наумеду ғамзада будам. шом низ чашмандоз ҳамон буд ки субҳ медидам. боғи бекасу танҳои оғӯши шом ва хазони тари зери по лаҳшудаи пайроҳа дилро сиёҳ мекард. наумедиву яғз меовард. аз хошарубу саг дарак набуд. ман фурӯ рафта дар кору рӯзгор бо ҳамсояҳо кам мегуфтаму менишастам. аз фоҷиа як ҳафта пас донистам. он рӯзи сарди пурбарф хошарубро дар канори дури боғ мурда ёфтанд. вай сагро ба ҳамон камзули фарсуда пӯшонида буду худ канораш уфтода буд. саги ошуфта пайваста рӯи хошарубро мелесид, ба одамҳо дандон нишон медод ва касеро наздик шудан намегузошт. пизишкони ёрии фаврӣ ба душвор мурдаро рӯи занбар ниҳоданд ва мегуфтанд ки марги мард паёмади сардиву сактаи дил аст. хошаруб ҳуҷҷате бо худ надошт ва касе низ намедонист ки ӯ дар куҷо мезист. аз кисаи камзул як пора коғази фарсуда баромад ки номаи нотамом ба кадом зани беном буд. дида мешуд ки ҳангоми нигоштан дасти нигоранда меларзид ё навиштухонро кайҳо фаромӯш карда буду хома фармонаш намебурд.
дар он нома омада буд ки ӯ гунг асту аз зан шарм медорад ва наметавонад номашро бипурсад. бори нахуст шуморо ҳамон пагоҳони пас аз ба боғ омадан дидам ки ба саги бемор хӯрок медодед, навишта буду. ва он дам ки дар пайроҳа рӯбарӯ гаштему чашм ба чашм шудем, ба назарам омад ки пайкари шумо чун ҳолаи маҳ танҳоӣ печонида буд. дарёфтам ки ҳарду ҳам гилу ҳам дилем, аз як буну аз як хунем. дилам гуфт шумо ҳамон ягонаед ки ҳар чӣ дар дафтари нигоҳам ҳаст метавонед беҳарфу ҳиҷоб бихонед. ман сагро ба худ ошно кардам ки шумои азизро гум накунам. аммо ман бо одамҳо гап задан наметавонам, вале бо ҷонварон осон мегӯяму мешунавам. ману ин саг соатҳо дарди дил мекунем. аз ҷонваронам ин саг ба мо наздик аст. ман инро аз нигоҳи ӯ медонам. оё шудааст ки боре ба чашми саг нигаҳ карда бошед? чашмҳои саг монанд ба чашмҳои мост. нигоҳи саг шодиву нишоту ғаму андӯҳу дарду ғамашро равшан мегӯяд. ҳангоме ки гаргашро давом мекунам, меҳру сипоси бепоён дар нигоҳи ин саг ногаҳ ба донаҳои ашк бадал мегардад ва дар чашмам ва ҷигарам лахт лахт мешавад. ман ин сагро борҳо бо паёми дӯстдорӣ назди шумо фиристодам. инро ҳамаро аз забони ину он мешунавам. нома ин ҷо канда мешуд. шояд номанигор барои гуфтан ҳарфи дигар наёфта буд, ё шояд гӯянда давоми номаро аз ёд мебурд, намедонам. аммо ман ногаҳ мепурсам нома куҷо шуд. ҳамсӯҳбатам шигифтзада хомӯш мемонад. хун бар рӯи ман мезанад. вай мегӯяд дар киссаи камзул буд. аммо ҳеҷ кадом бар марги хошарӯб ғам намехӯрад ва ногаҳ ба ёдаш мерасад ки гарги саг ҳама нағз шуда буду пас аз рафтани мошини ёрӣ нӯлаи дароз мезад. одамҳо ба фоли бадаш гирифтанду аз боғ рондандаш. баъдҳо ман ба умеди ёфтани номаи нотамом ошкору ниҳон камзули кӯҳнаро зиёд кофтам, аммо ҳама беҳуда буду мурод ҳосил нашуд. он ягона номаи ошиқона дар зиндагӣ ки як мард ба ман навишта буд ба таври ҷомидона гум шудааст. аз ин рухдод солҳо гузашт. ман дигар бознишастаам. ҳар сапедадам аз пайроҳаи миёни боғ сӯи коргоҳ намеравам, аммо кати хобам ҳамоно назди тиреза аст. боғ низ дигар он боғ нест. ниме аз дарахтҳо хушку ними дигар пиру пӯда шуданд. ёдҳо низ ин гуна кам кам пир шудаву маро тарк мекунанд. давоми умр мардони зиёд майли дӯст доштану дӯст будан бо манро карданд. мӯю рӯю чашму абрӯямро сутуданд. орзуҳое аз ин боб дар дил парвариданд. аммо ҳар боре чунин пешафтод чеҳраи хошарӯб пеши чашмам меистод ва дар меёфтам ки ин ҳарфҳо ҳама нуки забониву пӯчу беарзишанд ва ман он касҳову он гапҳоро ҳамон дам фаромӯш мекардам. ёди хошарӯб аммо ҳамчунон тозаву тар бо ман аст. ҳеҷ гоҳ раҳоям намекунад, зеро медонам ки танҳо ӯ маро дӯст медошт. бидуни хостану даст ёфтан дӯст медошт. ишқ ки пайванд ба хостаҳои тан надорад. ва ҳар сапедадам ки чашм мекушоям, дастам ҳамчунон сӯи парда мераваду онро канор мезанад. бо дареғу дард ва пазмонии гарм ба паҳнаи боғи пиру пайроҳаи кӯҳна менигарам. сомиёни азиз, шумо қисмати анҷоми ҳикояи нависандаи Юнус Юсуфиро бо номи Хошарӯб шунидед. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.